барои таҳияи ин торт ва ё воқеан арӯси ширини арабӣ 1000 дона тухм сарф шудааст. нархи ин мӯъҷиза дар намоишгоҳи Дубай ба $1 миллион баробар аст. муаллифи торт мегӯяд, дар пираҳани ин арӯс 5 санги алмоси секаратӣ ҷой дода шудааст, ки ҳар яке $200,000 нарх дорад. Деби Винг ҳам ба ёд меорад, ки вақте ба ӯ пешниҳоди таҳияи торт барои намоишгоҳ матраҳ шуд, ӯ тасмим гирифт, ки арӯси арабӣ офарад. ин хонуми зебо мурчамиёну қадбаланд намояд ҳам 120 килограмм вазн дорад, вале торт ҳамин хел аст. вақте шумо 1000 дона тухмро истифода мебаред, ширинӣ ҳам вазн мегирад. бар иловаи 50 килограмм ширинӣ барои таҳияи куртаву аносири дигари зебоӣ 50 килограмм қанду ширинӣ истифода шудааст. дар таҳияи торт марвориди қобили истеъмол ва 5000 гул наққошӣ шудааст. хонум Винг ҳам таъкид мекунад, ки ин арӯси арабӣ танҳо барои намоиш буда бо сабабҳои беҳдоштӣ истеъмол нахоҳад шуд, вале табоҳон омодаанд барои муштариёни оянда торти шабеҳи онро таҳия кунанд.